дар доираи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо дар саросари ҷумҳурӣ ҷиҳати ба кишвари сабз табдил додани ватани азизамон маъракаи оммавии ниҳолшинонӣ ҷараён дорад. Бо ҳамин мақсад мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо федератсияҳо ва мактабҳои варзишии ҳудуди пойтахт дар боғи Лӯчоби ноҳияи Сино беш аз 1000 гулу бутаҳо ва ниҳолҳои ҳамешасабз шинонида шуд. Дар маъракаи ниҳолшинонӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти шаҳр, намояндагони федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ, варзишгарон, донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саид Мумин Раҳимов саҳм гузоштанд. имрӯз раёсати кор бо ҷавонон ва шаҳри Душанбе дар ҳамбастагӣ бо сохторҳои варзишии пойтахти азизамон шаҳри Душанбе дар самти ниҳолшинонӣ низ тадбирҳои зарура роҳандозӣ намуда истодааст, ки имрӯз тавре ки мо шоҳид гардидем аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва шаҳри Душанбе дар ҳамбастагӣ бо федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар ин мавзеи Лӯчоби ноҳияи Синои шаҳри Душанбе беш аз 1000 адад дарахтони ҳамешасабз ва ороиширо барои хуррамгардонии ин минтақаи пойтахти азизамон шаҳри Душанбе шинонидем. Мақсаду ҳадафи асосии баргузории ин маъракаи ниҳолшинонӣ пеш аз ҳама ҷонибдорӣ аз муроҷиати раиси шаҳри Душанбе ба сокинони пойтахт ва саҳмгузорӣ дар маъракаҳои кабудгузоркунии пойтахт маҳсуб меёбад. Ба иттилои масъулин, дар доираи корҳои ободониву кабудизоркунӣ ҳар ҳафта дар ҳудуди пойтахти кишвар шаҳри Душанбе беш аз 2000 беғ ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ ва сояафкан шинонида мешавад. барои сарсабзу хуррам ва ободу зебо нигоҳ доштани муҳити зист бояд ҳар як фарди кишвар масъулият дошта бошад. Сокинони пойтахт, алалхусус намояндагони федератсияи Таҷмаф, тасмим доранд, ки чун ҳарвақта дар мавсими имсолаи ниҳолшинонӣ низ фаъолона иштирок намуда дар ободониву хуррамгардонии пойтахти азизамон саҳми арзанда гузоранд.